салом дӯстони гая боргар ҳозир видеоро партофтам удалит кардам бо бародарон наге ки гиҷо шид видео алҳамдулилло дар байни зури зур ним соат ё 20 чанд минут занг задам бародарои ба номи Бананг ака намегум то хонара нахара намегум хоҳарчаҳо соҳиби хона шидан алҳамдулиллаҳ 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 шукроне парвардигор шукроне тенҷию ободӣ шукроне ин бародарои ба номаст хоҳарчаҳоро иншоаллоҳ пага мепаранд Москва мераванд хонара мехаранд дар дасти хоҳарчаҳо метавонанд видео мекунанд мегум баъд ки аст хуб ин мемона загадка ин сурате мондам ин рақамое ки мемонӣ ин видеое ки мондам ин ки аст ба диққат гӯш кунед як хоҳар аст аз ноҳияи ҳисор бачаҳо бисёр нависанд ки чоҳай шеҳрҳои ғарм гуфт исугу нея ай мақсад барое ки бародарое ки даҳум ҷабдан хоҳарчаҳо хаки занака вай ин занаке ки гав мезана кӯтаҳ габзаи соз наметавонад даже салом алейкум намега ин бечора худаш маъюбӣ аст як апай маъюб дошт нигаҳш кард мутаассифона аз дунё гузашт як бача дорад касалӣ дар Москва хулоса Сбербанк хичон рақамое ки Суҳроб нависаган ба ҳамин занг бизанем мардуми ҳисор бародарои Бананг ва номиси Тоҷикистон ва ҳисор ҳамин апара кадме тахта доре кадме шифр доре кадме треза доре кадме дар доре зури зур 15 000 сомонӣ дар кора илтимос аз назари ҳамин модар бире бигзаре хоҳиш мекунам ман кадм наворе мемонам кадме хайр карданӣ аввал бисанҷе бибине баъд кӯмак кунӣ илтимос қатъи гап хабар намеёре безор шудагиам ба ҳамн хотир илтимос бире бибинӣ як дара як треза хоҳар модар аз наздик бибине илтимос раҳмат барои дастгирӣ то мардуми ба номиси ҳисор илтимос аз назари ҳамин модар бигзаре раҳмат барои бародароне ки хайр карданд дар ҳамн хоҳари ғармӣ раҳмати худо ба ҳама ама дар хотири ҳол дӯст медорам саломат бошед акоҳо бошед фами орда мекард апамам аз дунё гузашт нигоҳбон надорам ёдам мекард надорам она дар ҳама мечакад дару тирзова ҳама шикастама шикастагӣ ман модари танҳоям хоҳишмандам мазам нест касал кор карда наметавонам 10 сум мегӯям 10 сум намерасад ҳама хона ҳама дар ҳама вай кардагӣ ов мереза ҳама таги овда мемонем мо шишта хор рафта наметавонем илтимос хай бародарон хоҳарон апам буд ки апам мурд бачам ки бачамам мазаш нест коғаз соз карда наметавонам коғазча соз карда хуб дӯстони азиз ин хонаву дари модар аст ки мақсад ҳама тарафа шикастагиам бибинед ҳатто ҳамо стунҳое ки бояд шифира бихапан шикастагиян муакко бурафтан дидан ҳамин номерое ки дар болои экран омадагиян 7003 масъули ҳамин кора хоҳиш мекунам мардуми бародарое ки дар ҳамн территорияи ҳисоре кадме шояд дар мефурӯше кадме треза кадме шифир ӯ қадар квадрати калон нест ба хотири худо ҳам қеш кунем ки ба баҳор ҳамин модар бираса дар ҳаққи ҳар як кадми шумо иншоалло дуогӯ ҳастам дурни хонаҳошон берунишон ин модар худаш як апай касалӣ дошт ки апаша нигаҳ мекард ва қазои илоҳӣ апа аз дунё гузашт фарзандшам дар Москва мазаш нест тамоман мақсад ваям касале хақиқдаи экран бад нагим дар ҳақ шудогӯ бошед раҳмат барои дастгиритон хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ худо хайртон тия раҳмат барои ҳамаи хизматрасониктон